салом алейкум ва ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Азам Тавоев. Видеоролик имрӯза дӯстон дар бораи ҷинҳо. Марҳамат дӯстон, касе ҳамин ролик наметарса тамошо кунам. Мо бошад видеоролик имрӯзаро сар мекунем. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. агар мо ба маълумотҳои ин видео бигирем, ин видеоро дар Москва ба навор гирифтанд. дар ин ҷо чӣ хеле ки мо аз камераи видеорегистратори як мошини дигар дида истодем, ин кам аз қариб аст ки як шахсро мезанад. аммо аз ҳама аҷоибиаш дар он аст ки ин шахс аз ҳеҷ ҷой пайдо мешавад. ва боз аз ҳама аҷоибиаш дар он аст ки чӣ хеле ки ин пайдо шуда буд ва боз ҳамон хел гум шуда рафт. бисёр аз мо мегӯянд ки дар ана ҳамин ҷой гӯё ки як шахсе мурда бошад ва бисёр аз одамҳо ин шахсро дар ин ҷо мебинанд. пеш аз ин видеоролика тамошо кардан, касе ки метарсад дӯстон, хубош памперс пӯшад. Твою мать, за 40 гривен штаны, блядь! ин видеоро ду ҷавон дар ҷангал ба навор гирифтанд. онҳо мегуфтанд ки мо дар шаби роҳи худро гум карда будем. аз сабаби оне ки барф хело ҳам бисёр меборид, мо роҳи худро гум кардем. ва баъдан аз пеши мо як духтар бо либосҳои сафед баромад. далша дӯстон, хатон тамошо кунед. чӣ хеле ки мо аз ин камераҳо дида истодем дӯстон, дар ин ҷо як шахс бо мототсикли худ меояд, лекин аз ҳеҷ ҷой як чизи хелоҳам аҷоиб ба мисли одам пайдо мешавад. ва ин шахс аз тарси хелоҳам зиёд зуд аз ин ҷо мегурезад. дар ин ҷо ду шахс дар роҳ дар вақти сафарашон аз наздашон як кӯдаки ба мисли ҷин бо либосҳои сафед мебарояд. дӯстон, ман як чизро намефаҳмам, барои чӣ ҳамаи ҷинҳо бо либосҳои сафед мебароянд? барои чӣ? агар шумо донед, дар комментария ҳатман нависед. лекин агар касе ки натавонист ин видеоро хушрӯ бинад, ман инро боз як бори дигар оҳиста мекунам, марҳамат бинед. дар ин ҷо бошад дӯстон, як-ду ҷавон дар мошини худашон сайру гашт мекарданд, аммо онҳо дар роҳ як ҷинро бо либосҳои сафед диданд. бинед дӯстон, боз бо либосҳои сафед. ва инҳо аз тарси хелоҳам зиёд газро то охираш зер мекунанд. аммо баъд аз якчанд дақиқа боз инро дар роҳи худ мебинанд ва баъд аз ин камера дар ин ҷо хомӯш мешавад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бо шумо буд канали Азам блог. ба касе ки видеоролик писанд омада бошад, подписатсия кунад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.